ассалому алайкум, бародарои азиз. Чӣ хеле ки ваъда додам, Шаҳроми Абдуҳалим зиндаи ва ҳозир ман даказат мекунам, шуморо нишон медам. Пешаи нишон додам, бародарои азиз, ҳатман лайк, подписатсия ва комментария поделиться има кунед. ассалому алайкум, бародарои азиз. Хабаре ки шумо дина шаб фаҳмиден, яъне ки Шаҳроми Абдуҳалим мурдааст. Не, бародарои азиз, зинда аст. Ин ҳама дурӯғ аст. чӣ хеле доказат кунам? Ҳозир ман ба шумо мефаҳмам. Пеш аз нишон додан, бародарои азиз, ҳатман лайк, подписатсия ва поделиться кунед. ва ҳаматон хоҳиш мекунам ки лайка ҳатман монед ва дар комментария фикрҳои худтонро бинависед. бародарои азиз, медароем инстаграм медароем, бародарои азиз, дар пост Шаҳроми Абдуҳалим. чӣ хеле диден? Шаҳроми Абдуҳалим. Бародарои азиз, ин суратҳое ки партофтаанд, не, садамаи безеб Шаҳроми Абдуҳалим. Дар инҷа, бародарои азиз, Рали гуфтагие ки зиндаи. худи Рали гуфтагие ки зиндаи. бовар кунед, нагари на, якумин комментария Ралик аст. Зиндаи. дуюмаш, бародарои азиз, намурдай Шаҳром. Якумин эрӯтон сиёр гуфтагие. Зиндаи, бародарои азиз. ва ин мошин дигара, ин мошин дигар, бародарои азиз. ва ин ба Шаҳроми Абдуҳалим монанд нест. Шаҳроми Абдуҳалим гуфтагӣ не. бародарои азиз, фаромӯш накунед ки ин ҳамаш барои просмотрай, барои подписчикӣ ҷамъ кардан ё ки аналитикаи канали ютубашонро соз карданай. боқӣ сарбаланду обод бошед, бародарои азиз, ҳатман лайка монед. ман хостам ки шуморо доказат кардам, фаҳмондам ва лайка ҳатман монед.